салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали барсатиҷӣ ва дар ин ҷо мо дар бораи хабарҳои тару тоза ва проблемаҳои дастаи каталонӣ ҳарф мезанем. пеш аз сар кардан мехоҳам як-ду сухан ба гулорои футбол занам ки моро дар комментария хеле тид мекунанд. ман шуморо бародар мегӯям, барое ки шумо ҳамватани ман ҳастед. аз пушти як кас дар комментария маро дашном кардан зеби мардонагӣ надорад. ин канал чиста барои мухлисони Барселона кушода шудааст ва нафароне ки дар комментария менависанд ки ту фақат Месси ва Барселонаро пас мезанӣ, ман ба шумо ин хел мегӯям. ман ин каналро накушодам ки фақат Месси ва Барселонаро таъриф кунам ва бисёриҳо менависанд ки ҳамин Месси аст ки ту просмотр дорӣ. гӯш кунед бародарон, худ Месси ҳам набошад, ман ин каналро пеш мебарам, барое ки Барселона аз Месси иборат нест ва ман футболбозро мухлисӣ намекунам, ман клубро дастгирӣ мекунам. барое чи ман гулор гуфтам дар аввали видео, барое ки агар Месси Барселонаро тарк кунад, бисёр одамоне ки худашонро мухлиси Барса мегуфтанд, ҳамроҳ бо Месси Манчестер Сити ё ин ки кадом дастае ки ӯ гузарад мухлисӣ мекунад. ин хел одаморо дар дунёи футбол глор мегӯянд. ман Мессиро бад намебинам, баръакс ин нафаре аст ки баъди Ривалдо бозиаш ба ман маъқул аст, лекин вақтҳои охир ба ғайр аз бозӣ бо Бетис Месси дар ҳақиқатан бозиаш пеш намерафт ва ман чизеро ки дар майдон медидам бо шумо муҳокима мекардам. ин канали шахсии ман аст ва ман аз шумо дида як бозии Барселонаро 3 маротиба тамошо мекунам то ин ки видео кунам. барои ҳамин аз ҳозир мегӯям ба касе видеои ман маъқул набошад, оҳиста подписаться кунад. ман ягон касро маҷбур намекунам ки видеои маро тамошо кунед. ман подписчикони ҳаққонии худро дорам ки дар дилхоҳ вақт маро дастгирӣ мекунанд ва ҳурмати ман барои ҳамон подписчикон. акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, шумо медонед ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ба ссилкаи комментария буда дарои дар аввалин ставкаи худ бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 шавед. дастгирии шумо, пешравии мо. Гризман бо Месси ки бо ҳамдигар бозӣ карданро ёд гирифтанд, метавонанд дар оянда барои Барселона дуэти асосӣ шаванд. Антуан Гризман дар бозӣ бо Бетис якум таймро даҳшатона гузаронид. ба ҳама ин нигоҳ накарда ӯ тавонист дуюм голи худро дар ин сезон дар Ла Лига занад бо миннатдории Месси. ва Гризман инро ба назар гирифта Леоро дар твиттери худ миннатдорӣ кард. Антуан аз аввали сезон бозиаш намечаспад ва Куман ӯро якчанд маротиба дар мавқеи ҳамлагари рост истифода бурд. аммо дар бозиҳои охир маълум шуд ки Гризман нав мавқеи худро пайдо карда вақте ки Куман ӯро дар мобайни майдон истифода бурд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? оё Гризман бо Месси метавонанд дуэти беҳтарин шаванд? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. Ансу Фати имрӯз ҷароҳат карда мешавад. футболбозро доктори машҳур Рамон Кугат бо назорати кормандони тибби дастаи каталонӣ ҷарроҳӣ карда мешавад. ҳамин ки ҷароҳат тамом шуд, ҳатман расман эълон мекунанд ки футболбоз кай барқарор хоҳад шуд. Ансу Фати якум тайм бар зидди дастаи Бетис бозӣ кард ва хело фаъол буд. дар ин сезон ҳамлагари ҷавон дар 10 бозӣ дар ҳамаи турнирҳо иштирок намуда 5 голу 2 паси головар додааст. мумкин Фати якчанд моҳ ба Барселона ёрӣ расонда наметавонад. кӣ метавонад ӯро иваз намояд? бозингари 18-сола дар 7 бозии чемпионат дар 6 тоаш иштирок карда буд ва дар Лигаи Чемпионҳо аз 3 бозӣ дар 2 тоаш ӯ дар майдон буд. барои ҳамин озодона гуфтан метавонем ки Ансу барои Куман бозингари калидӣ буд. шанси бисёр барои бозӣ кардан дар мавқеи ӯ Филиппи Каутино ва Педри доранд. аммо ногуфтан намонад ки дар он мавқеъ метавонад бозӣ кунад Дембеле, Тринкау, Конрад де ла Фенте. бозингари Барселона бе ягона футболбозе аст ки мавқеи асосияш ҳамлагари чап мебошад. дар айни ҳол 4 маротиба дар рӯйхати бозингарон пеш аз бозии 70 аст, аммо ягон маротиба ба майдон набаромад. Каутино дар айни ҳол травма дорад, аммо умедворем ки баъди бозиҳои тимӣ ӯ барқарор мешавад. то ҳол ӯ дар хатти нимҳимоя бозӣ мекард, аммо дар вақти Эл Класико Куман ӯро ба ҳамлаи чап бурд. Фатиро бошад ҳамлагари асосӣ кард. дар навбати худ Педри бошад ҳам дар ҳамлаи чап ва ҳам дар ҳамлаи рост бозӣ кардааст. мо ӯро дар ҳамлаи чап дар бозӣ бо Севиля ва Ювентус дида будем. дирӯз низ ӯ дар бозӣ бо Бетис як хел вақт дар ин мавқеъ худро нишон медод. Усман Дембеле низ метавонад Фатиро иваз намояд, гарчанде ки мавқеи асосии ӯ ҳамлагари рост мебошад. дар ин сезон мо ӯро дар мавқеи чап дар бозӣ бо Виллареал, Хетафе ва Реал дида будем, аммо дар 2 бозии охир Барселона мағлуб шуд. охирон вариант ин Франсиш Тринкау мебошад ки ӯ низ мавқеи асосияш аз тарафи рост аст, аммо дар бозӣ бо Динамо Киев ӯ дар ҳамлаи чап бозӣ карда буд. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? кадом бозингар метавонад Фатиро иваз намояд? вариантҳои худро дар комментария нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосӣ.
пеш аз бозӣ бо Бетис Месси таъби хира дошт, аммо як мухлис тавонист таъби ӯро болида созад. баъди ин суханҳо наметавонист ки нахандад. вақте ки инро фаҳмид: ман туро бештар аз падарам дӯст медорам, гуфт яке аз мухлисон ки тавонист ба Месси назар кунад вақте ки ӯ бо мошин мерафт дар вақти бозӣ бо Бетис. бозингари аргентинӣ то ин вақт таъби хуш надошт, аммо баъдан Месси инро фаҳмид ва лабханда карда бо дастонаш мухлисро раҳмат гуфт. дӯстон, акнун ба шумо савол: агар рӯзе шавад шумо Мессиро бинед, ба ӯ чӣ гуфтанӣ доред? ман агар медидам мегуфтам: Месси, оё ту бартамиро бахшидӣ ё ин ки не? акнун видеои Мессиро пурра бо звук тамошо кунед. мо бошад бо шумо хайру хуш мекунем. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ. ¡Grande, Leo! No hay nadie detrás. ¡Vamos, Leo! ¡Grande! ¡Oh, Leo, Messi! ¡Eres el Dios, Messi! ¡Grande, Leo, el mejor de la historia! Dios. ¡Vamos, Leo! Leo, un saludo. Grande, ¡Grande, ¡Dios del Leo! fútbol! ¿Cómo te quiero? ¡Eres el mejor, Te quiero más Messi! que a mi padre. 5-2, hoy llega, vamos, Messi. Leo, qué golazo, ¡Grande, Leo, te queremos! Claudio Bravo se lo ha comido. ¡Messi, grande, Leo!